Агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар кардан хоҳед, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ассалому алайкум, духтари хушрӯ. Ва алайкум. Чӣ кардӣ? Шӯхӣ. Шӯхӣ, куҷо мере? Шинос мешавем, рафтем. На ки хе бахду. Ман не, ман шинос намешавам. Гапам партофтӣ, бишин. Бе, охи, ман худам мешинам, ман худам. Хиёл кардӣ, ман тарсидам, мешинам. Салому алайкум. Мемони Шаҳноза? Сози тинҷ, номат Дилшод. Соз тинҷ. Ай куҷоӣ? Ҳа? Ай куҷоӣ? Ман ҳамиҷа боғ дорам, ман боғбонам, ҳамиҷа боғ. Хушрӯ бишин, хушрӯ шин. Хе метавонам. Ба шинос намешӣ? Шинос шудагӣ ҳақиқат шумо мешавам. Шумо якум бор дар ҷа дистам. Ман шуморо якум бор дидам, шумо наомаде инҷа? Тура дидам. Чӣ ки маъқул шуда. Ба худо? Ман маъқул шудам шумода. Ман инҷа нав омадагиам, дидистӣ? А, нав. Навай дидистӣ? Ин мошини хитона? Мошин дорум, хона дорум. Хона мошин дорӣ? Ман дорум, ман инҷа як. Як я айб дорум. Тоқай. Тоқай? Охай, я чӣ бигирӣ охи ягон? Ха, ман уже ёфтум кира гирам. Ту боғбон, ту чӣ дар кора боғбон? Биё. Чӣ хима боғбон? Ма ин боғҳо ҳамаш ин дарахтора ку ҳамаша, ҳамин дарахтора ҳамаша мо вай мекунем, об метиҳем, вай мекунем, дулона. Хушрӯ куртка. Эй, нав гирифтум ира. Ин раиси боғ гирифт ма дода. Соз фасон. Хай, созе дигар. Соз. Ман мерам мегум, соз шумо. Пага биём ба сарат. Ба сари ман? Не, ташвиш накаши, ман худам мерам. Автобус қат. Имрӯз дар ту тайёрӣ би, либосҳоро ҷамъ кун, пага ба сарат меом мерем. Дар квартираи ман мести, чӣ дар кораи ту? Квартираи шумо да? Бо уже мо ду се касем, додарам акам. Майли, любой тадбир. Додарои ту додарои ман. Раҳмат, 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 худо мехирсанд. Майлиш, майлиш шумам, шумам. Майлиш назмоне. Чӣ ном дошти ки? Шаҳноза. Апай Шаҳноза, майлиш, майлиш, хуб, майли. Биёй бо тарафои мо, а? Боғ кае ки омада, ҳанӯи ма гавзане, Салими трактор бугу медонам. Бале. Ай духтари хушрӯ буда, номроша нагирифтем да. Шаҳноза, номаш хушрӯ, чанд хушрӯ. Номроша. Ай телефони ма нест, кашлоки ма нест. Эй, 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 дуз буда, эй. Эй, ноширки дузиша биёр телефон ба Шаҳноза. Алло, ты где? Угу. Ам ҷои ҳаррӯза биё, ки ҷое ки гум шидӣ ку, рафтӣ, нест шудӣ. Биё, тез кун. Ин омадам. Тормозҳош ям мехапа, я неам хеле будаи. Ту дар куҷо мехава? Ассалому алайкум. Ва алайкум. Чӣ хел, сози тинҷи ҷон? Соз? Это что такое? Ира нав гирифтам, о пул доди ку, бизнес кардесам, бизнес. Гуфтам ки ира мефурӯшам, насиб боша, бензиниша мегирам, мотоциклаи. Баъд бизнес кардесам, бизнес. Бизнес мегирам, баъд мошин мегирам, баъд такси мегирам, такси мезанам, қарзи тира гуфтам метем. Какой қарз? Какой бензин? Охи. Какой бензин? Ты тебе деньги на что дала? Охи. О, я ты деньги тебе не нашла. Сколько стоит? Он недолго. Қарз когда вернешь? А? Қарз когда вернешь? Қарз ростига бака гуфтам. Метем та қарз метем гуфтам ку ҷон. Ҳами қарзи шуморо ман худам метем. Насиб боша, ҳозир ман як фикр, як фикр да омадам. Ҳами сарай хона буромадам, як фикр да омадам, гуфтам ки агар шумо розӣ боше, як шумо да. Ты хочешь, чтобы я твоей женой стала? Знаешь, сколько я этого ждала? Я буду счастлива. Я буду занята. Не, у меня жена, жена ҳаст, жена ҳаст, э? Какая жена ҳаст? Амира, ай хона ай занам гирифтум, гуфтум ҷои қарзм да ҳисоб кунӣ.